салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва эни Городок. Духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 41 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 157 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Испечак, рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон. духонага квартира дар 12 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 199 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 13 ошёна мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтару Қурғонтепа, райони Сомонӣ. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рӯи тиреза часпондагӣ мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар наздики вокзал. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона срочно фурӯхта мешавад. дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидори мебошад, марҳамат, дер накунед, занг занед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Султони Кабир. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 243 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар центри шаҳри Ҳисор, дар назди Устонобод. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 177 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар назди варзишгоҳ. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 39 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 112 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона срочно фурӯхта мешавад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه رودکی در گردش یوان حسن آباد. 3 سوچق زمین دو در خانه فروخته می شود با نرخ 67,000 سامانی با سودا می شود. اوبسوی دارد حجتاش همش ساعت فویزی 1 ماه بس خانه ریمونتش تمام می شود. ساعت فویز درآمده زندگی میکنین خریدار باشد مرحمت زنگ زنید. رقمشان در روی اکران می شوند. معلومات بیشتر را از صاحب خانه دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. خانه با ماشینم علش می شود.